Салому алайкум ба кулли подписчикони канали Файзулло ТВ, бародарои мо, хуш омадем. Рости гап, ин эфира яке кардем, карда нишон будем ва намедонам барои чӣ эфира кардам, худам шиштагим хел фикр кардесам. Неужели до чего мо паст шида бошем, ки вақте як бародар як каса мегирад, меояд, дастгирӣ мекунад, нону неъмат метаҳад, нозу неъмат метаҳад, ай дастархонаш мехӯранд, баъд дар охир нону дастархонаш туф мекунанд. Салом, бра, хов кун. Хов надорам, ки те гумша, хов кун, аканя. Хов надорам, бародари ман. Кайф кайфи, ту на ақл дорӣ, на тамиз. Бародари ман, ман видео накардам, ки гапҳои бемаънии шуморо гӯш кунам. Ман просто, брат, дафша, ки ту бо ман язнат. Гапи ҳаморо назан. Не, гапиро намезанам, ман просто дар чӣ переживать кардисам, ки просто ман видеоро рӯи канал тамошо кардам, хоб будам. Хобам парид ва дилам ба меҳнатҳои акай Берӯз сӯхтесай ва дар сих бор фикр кардисам, ки ин қадар меҳнати кадаги акай Берӯз, иқа аз худои кадаги акай Берӯз. Ман дар ин ситуация худам будагиам ва медонам, ман худам медонам, ки э валлоҳ, мегӯяд, ту рӯи сафед ака просмотр мегирӣ. Як гаптон мегӯм, бародарои ман, ман валлоҳ, агар барои просмотр бугум, чӣ кунам? Ман дар каналам як моҳ як видео чӯ када, ка хов нестӣ? Не. Ман агар барои просмотр бугум, дар каналам як моҳ як видео накардесам ва ман дар каналам видео мекардам дар як моҳ. Як моҳ да ман агар видео мекардам, ман қариб 200-300 доллар кор мекардам. Ман просто видео накардесам дар каналам. Ман ба хулоса омадам, ки имрӯз баъди имрӯз чандумай? Додар, 17-май. Ман қариб дар каналам як моҳ мешавад видео накардам. Имрӯз видео кардам, ки фаҳмонам, ки чӣ ба ин қадар одам ноз неъмат мекунад ва як кас мегирад, зери пош мекунад. Гапҳои кӯдакӣ назанем, бародаро, комментарий менависад, ё Берӯз на самом деле хурда. Берӯз на самом деле хурдагӣ кун, ковака, блядь, бом гапо. Э рӯдсиёҳ, хоб. Не, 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 маро мегӯянд рӯдсиёҳ, просто ман ҳозир настроениям вайрон, ман дар инстаграм ҳозир як бор эфир кардам, як баробарро кашидам, сар додам. Намефорам, ки дар ютуб подписчикои канали ютуба кашида сар додам яхелша. Барои ҳамин худтон албатта эҳтиром кунед. Шеринара, салому алайкум, ака Абдулло, мара гузон. Нодида дидед ҳама шоколад, бародаро. Ман, бародаро, аз меҳрубони ман ягон вақт думи сум намедавам ва ман як матал дорам, ки бояд сум думи маро сир кунад, ман думи сума сир намекунам. Гапҳои гӯдакӣ назанед, ба худо қасам, рост мегӯянд, кӯрнамак будай. Бале, шери нар Берӯз, бале. Одинаев Одил, ман гуфтаистам, ки ман намехоҳам, ки гапҳои дағал бизанам ва гапҳои безеб бизанам дар нами эфир. Биёен, дружно ҳами эфира бигзаронем. Гапҳои беқабеҳ мешавад ку эфира гузаронда. Мисол, як хел хита Геркулес мегиред дар пишти экран. Биёем, бас кунем, имрӯз як бор эфири беҷамъ гузаронем. Шайтонак шидай. Ман шайтонак нашидам. Ман охи аз нав нестам, ки шайтонак бишавам. Ман просто меҳнатҳои акай Берӯза медонам, чӣ хелеам ва чӣ хеле меҳнат кардагай. Дилам барои меҳнатҳош месӯзад. Ман чӣ хеле пере шайтонак шидам. Ман шайтонак барои чӣ мешавам? Барои ки эфира кардам, барои ҳамин як гапҳое мегӯянд, ки хандам мегирад. Вай пидараза кушо пафтон накун. Не, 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 поёни шаб бисёр сафед аст, бале. Амбура мегӯм. Ман амбура мегӯм охи. Братира, чӣ видео кунӣ, чӣ? Ака гови худозада. Ту мега, ака гови худо, ту кира Геркулес гирифтаси, гирифтаси мирғ бо нарам. Чӣ мегӯянд, бародари ман? Брат, тра чӣ видео кунӣ? Чия гови худо ту хта Геркулес гирифтеси, мирғ бля, моро медонем меҳнатоша. Охи паданалати девонаи чӣ, ман қати ҷанг кардесам, ту хеле қад гап мезанӣ? Ман Геркулес ҳастам, ман мардума фаҳмондесам, ту долбоёби чӣ, чӣ хеле гап несай ту? Чӣ хеле кад берӯз ай нол бардошам, хел нол ӯра худо мезана. Хай, проблемаи ӯ ай, ту чӣ кор дорӣ, ака? Ту ки дуромада ӯра судить кардеса? Э, пад, ман блогерам, ман блогерам, ман блогерам, вазифаи ман гуфтанай, ман мегум, ман блогерам, блогер. Медонӣ чи блогер? Ман ки не, ман блогер, ман нами соҳиби нами канал, нами канал канали май, ман блогерам, нами гапам мегум. Ҳай, шумо вообще хеле калатон қати дружить мекунед, ақлтон қати. Хай, брата, айтани Абдурозиқ не, ман шукронаи худованд, мана зиндагим 100%, ман зиндагим как шоколад мегзара. Ман ягон чӣ камбудӣ надорам, просто ман валлоҳи қасам, дилам ба меҳнатҳое ки баром месӯзад, ки ҳамон мардак ай пиши мисол Абдурозиқ шида думи хезера нагирифт, хезери аз пачид, иқа меҳнатҳо кард, мисол дар бораи пешрафт кардан. Медонӣ безебӣ кор дар чия, ки одам дар як ҷо меҳнат мекунад, меҳнат мекунад ба умеде ки дар куҷо бирад, Душанбеда одам меҳнат мекунад, меҳнат мекунад ба хотири оне ки пагаҳ ай меҳнати кардагиша чӣ фоида бигирад ва зиндагиша каме ҳам боша пеш барад. Ва ҳамин одам зад, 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 ба ҷои меҳнат, ба ҷои баҳрабарӣ ҳосил омад, баҳра бирафт. Шери нари, ака, гӯш накун, ба пеш гап нест. Ҳами ман ким ки тда подписаться кардагиам, ман намедонам, нафора биро, бира. Блогерҳо хайпа қабиданд, ака, барона барон худаш э додари, ака Шаҳром Алиев, Шаҳром ном дошти, дошти Шаҳром Алиев. Интернет зур буда ку, зура интернето. Охи ҳеч кас намедонад, ки виновата. Бо ман ҳеч намегум, охи ман ягон кас ҳақорат накардасам, просто ман гуфтасам, ки ситуатсияро мо дар дуруни ситуатсия нестем. Оли одам меҳнат мекунад ва сумои кӯдакҳоро мегирад. Эй блядь, Иброҳим, рост гуфтӣ, неки дар Душанбе, дар марказ, дар пеши молодёжный театр. Бародарои мо, ягон кас ситуатсияро намедонам, просто мо ситуатсия ки ҳаст ҳозираша ҳами хайте бугу. Айман хайп шуда метавонад. Ҳоли не, блогерҳо ба ҷои шайтонӣ кор кардесанд. Ака, хонадорӣ? Не, ман кай подписаться кардам, намедонам. Бародарои ман, кадоме ки дар ин канал подписаться кардаги намедонед, намефуротон, подписаться кунед. Ин канали Фавик буд, Фавик ТЖ буд. Ман канали Фавика харидам 15 000 сомон дасташ ва дар ин канал ман кор кардесам. Канали Фавик буд. Кадометон намефурад, подписаться кунед. Ва мада хайп хайп дар кор нестай, мада сум дар кор нестай. Ман зиндагима дигар ҳисоб пеш мебарам ва ин мада кайфиятай. Ман бо мегумтон, ки мада блогерӣ кайфиятай. Ман ай блогерӣ дар моҳош 100 доллар кор мекунам ва аллоҳи қасам, расходи моҳонаи ман дар зиндагӣ қариб 10 000 сомонай. Темаи ӯ уже худаш як хайпи калонай. Тамом, як сол и хабара мегӯянд. Акаи додарат курнамак будай ку? Ман мегӯм ку, ҳамсоя будай, о ҳамин тарафоем. Чанд сум нахаридиш? Без секрет гуфтесам ку, 15 000 сомон канали Фавика ай дастш харидам. Ман конкурс мекунам, асосӣ ман канали конкурс дорам, ман конкурс мекунам қатъи Идрисеве ё конкурс мекунам. Кадом нафаре ки дар конкурс шавқ, рағбат дора, маро медонад, ки ман конкурс мекунам. Ва ин каналро гирифтам, ки ҳами камкам аввало реп мехондам, пасанида ҳами темаи репда камкам кору фаъолият кунам. Ай сабабе ки кором камтарак бисёртараканд, дар мошинбозор коро бисёртараканд, қафоям короем ва дар ин канале ҳам ошда видеом накардем. Та барои сум ина мешавид эфир кардем. Валлоҳи қасам мегӯм, Аллоҳ шоҳидай, айнами эфир ман сум кор намекунам, эфир сум наметавам. Ман агар мехостум сум кор кунам, ҳозир видео мекардам, ҳозир видео мекардам, видеоро мепартохтам, баъд на сум кор мекард, суми нормальный кор мекард. Эфир агар сумам кор кунад, капек кор мекунад, капек. Стас Волков боши, я реп хона, ман реп намехонам, хорошо, ба ами шоу набоша. Ба гуфти ту чӣ? Не, чакчако сара вайрон дора. Ки ту дар Душанбе бошӣ, номерата мара желание бошай, як ба як мебурам қадид кӯдак била. И бира, чӣ ба сарта вайрон мекунӣ? Ӯ беақл ҳарчи менависа, ман медонам, ӯ будӣ бошӣ. Ака, паноҳ ба Худо. Хоб, номери ман 88 4 190, 88 4 190. Занг зан, ина телефонам дастам дай, ина телефонам дастам дай, занг зан, қатъи гап мезанам, проблема нест, телефонам дастам дай. 88 4 190. Рейкл, салому алейкум. Э, маре Рейкл, соз, хуш омадӣ, дудар азиз, меҳрубони ман. Паноҳ ба Худо, гап нест. Чӣ бамбарам, дудар, чӣ бамбарам? Чанд намуд телефон дорӣ? Чанд намуд телефоне? Чанд телефон дорӣ, бигӯ. Чор телефон дорам. Брат, як гап бигӯм, ҳо, медонам, бояд ман дар тема хуш нашавам, фаҳмидам. Охи, ҳазор сол аз зиндагӣ дорӣ, кай мемирӣ? Иншалло, Самсунг ё Айфон? Ман фақат чӣ қадр кор мекунам? Андроид қад кор мекунам, Айфонро намефаҳмам, рости гап. А 51 дорум, А 52 дорум, Редми Нот 7 дорум, Нот 10 дорум, бародари ман. Ман имрӯз билет дорум ТЖК, биё, бародар аз меҳрубони ман, берем, встречать мекунем. Не, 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 мо беса кадомеро ҳама каса бесем. Чӣ ба ту нав рафтӣ, бо чӣ меоӣ? Кор накардӣ чӣ ё кор наёфтӣ? Соат чанд мехоҳам бибирем, встречать кунем, дудар? Ака, Ясминаш кияй? Ясминаш як занаке, ки ами Абдурозиқ қати барон ҳамунҷо даъват карда буд ва предлагать карда буд, ки сумтон метем, биён ҳамҷо, чӣ кунем. Аҳамият натеҳ гапҳои мардума, фақат ба пеш от души гап. Паноҳ ба Худо, гап нест. Кор кардам, ҷамъ кардам, ака, басай, гап нест, боз бошӣ. Ака, ози Абдурозиқ куҷо шуд? Дубай дай оли Абдурозиқ. Оли видеои Абдурозиқ нест, каменкои нав дай, хеле тозаак дар вақти каменкош дирдагиш нафаҳмем, ки Тоҷикистон дай. Аз шумо реп мехонем? Мехондам. Дар бораи Ясмина гап кун. Ман дар бораи Ясмина чанд хел маълумот дорум, медонам, ози бо мегумтон, ки Ясмина кияй. Ясмина дар Дубай ҳам одаме, ки корҳои ами хориҷиро пеш мебарад ва Абдурозиқ қати барон фарёд кардагия, ки қачон кор кунад, фаъолият кунад ва реклама кунанд чандин компаниёра, чандин чиёра. Ва вай шоумене, ба фикри ман, мефорад, ки шоу кунад. Чанд боре ки шоу кардагиян, карданӣ буданд, ки намондай, мисол, барон намондай ва ҳамин сабаб против биромадай, Абдурозиқ трейд кардай против. Ба фикри ман, ҳамин гапай. Хушрӯ хон, брат. Хоб, брат, ман мехонам, иқаша дальше мефаҳмам худам. Мара аки, илтимос, чӣ накунед. Ӯ Абду переводчик дора. О, мумкине барои виноват, мумкин барон виноват, мумкин не, ки айрӯе ки барон гап зад, мисол, хеле и виноват нест. Бошка бо дигарам барона виноват карда буданд, ки пули очаи Фарруха гирифтай. Факт қати, далел қати, видео қати нишон дод, ки пул мули ман нагирифтам ва пул мули ман дар кор набуд. Ясмина арабай вай ҳозир барон поли ҷудо шид. И тема оли номаълум мемонам, просто и гап дар чӣ бора? Хушрӯ хон, брат, гап. Абдо ҳам соз гап зад ку, вай и шоу нестай. Не, ба фикри ман, ки шоу нестай, барои чӣ ки Абдурам ответи жёсткий дод ва барон медонед чӣ хела. Мисол, ман дар чӣ мегумтон, обидный барон дар чия, ки барон, мисол, Абдурозиқ ҳамчун фарзанди худаш, мисол, кадоме зану фарзанд дорӣ, мефаҳмӣ, ки вақте ту фарзанда калон мекунӣ, калон мекунӣ, калон мекунӣ, дар дастот калонш мекунӣ, вай калон мешава, гапзаниро ёд мегирад, калон мешава, калон мешава. Баъд ҳамон фарзанд як рӯз тарафи ту мегӯяд, ки эй, гӯш кун, короче, туда сюда, туда сюда, тура обосновать мекунад ва тура дар ҷод мешинонад. Вот барон дар ҳамин ситуатсияе, ки Абдурозиқам хеле кардагия ёзӣ ва мардак, як ҳама мардаке мефаҳмед, ҳамо Ясминара. Ба Худо, рости, ман барои барон ман чӣ мегӯм? Мардак як ғурури мардакӣ дора, ҳама мардаке мефаҳмем, ки вақте мардака зур меояд, мефураш гиря кунад, не ки ҳамаш ҳамхел меояд, ҷамъ мешавад дар қиртиқаш ва дарунаш гиря мекунад. Ами ситуатсияро кишида гиря, ки ту бовар кардасӣ амида. О, ман бовар кардастам. Гӯя намефаҳмӣ, брат, о, ман намефаҳмам. Га ту бира ахфои кору бори чия? Ман ҳамин кадомет ки, брат, чанд канал дорӣ? Як ключ умтен, неопро ключ дода наметавонам. Ягон мумкин 10 канал дошта бошам, ягон 10 канал. Ака, ключ умте, ключ дода наметавонам ҳеҷ када. Ва ман ҳамин ситуатсияро мегӯям, ки мардак дар дарун гиря мекунад ва имрӯз дар видеош акай баронам гиряро дошт. Ма мумкин ози мо неправильно судить кардастем, мумкин оз дар иҷа ягон чиз гунаҳгор нестем, мумкин оз дар иҷа мо тарафиша гирифтастем, тарафиш мондастем, мо тарафи ягон чиза намегирем. Просто додар Абдурозиқ ҳам кори хато кард, ки қатъи барон ай Россия нахест, наёмад. Бояд мехест ай Россия, қатъи барон меомад. Ҳамиқа чӣ мекард? Мехест, қатъи барони аймуҷа меомад ва ин қадар аламша мекард. Ака, мара дар ёд дошта бошӣ, Москва дар моҳика кор фарёд кардӣ. Шояд, шояд, бародари ман. Шоу буда метавона, ягон 10% вероятность дорад. Ма ба хаёнеём подписчикат. Шинохтам, ака Парвиз. Ояндаш дар бозори Панҷакент наро бакашӣ. Бадрои дӯсто, ҳақиқата ай канали ман тамошо кунед. Суҳбати Ғолиб. Вай Ғолибам эфир карда буд, хеле гап зад, гап зад. Кӯёра гӯш накард. Э, ман гап задистам, ман ягон каса гӯш намекунам. Бародари канали маро медонем, дар трека гӯш мекунем. Подписаться мекунем. Бидрои, салому алайкум. Раҷони азиз, илоҳим аҳ хор нашавед, ҳаракат сарбаланд бошед, акаҷони азиз. Ман ва модари Ғолиб дилум барои барон сӯхт. Раҳмат борӣ. О, хай, дили ҳама сӯхт барои вай, чо кунем? Ака, ози моҳика дар кияй? Ман моҳикаро, бародаро, пеш омадан фурӯхтам, баъд омадам. Мисол, чӣ хел фурӯхтам, гум? Ман хеле процент чӣ доштам, саҳмия доштам, 50% саҳмия доштам. Саҳмияма фурӯхтам, омадам ва ҳозир дар Тоҷикистонам. Бира, ховра хов дорем, не, ман хов дорам. Мирғӣ кардаю Абдурозиқтон, охи и аввал мир буд, нав и мардум дара гирифтанд. Хай, шояд, ака. Ин шоу нестем. Марам бехайр. Салом алейкум, брат. Ва алейкум салом. Хайр, хуш омадӣ, акаҷони ман. Ба эфири мо хов нести, ака, дар шави тинҷӣ. Дар шави чӣ ҳол дорӣ, ака? Хай, таваккалшон ба Худо, ҳар чӣ ки бодо бодо бод, не ки иншалло оли як-ду рӯза бо видео мекунам, мефаҳмем. Бачако, канал дастгирӣ мекунем, азор шавем. Салом, маям Садамов. Ман шинохтам то охи. Самадов, шинохтам та. Ту метавонӣ, Самадов. Биё саҳар маслиҳат кунем, ин канала фурӯш, ватсап да гап мезанем. Ин канала фурӯшам, ман ин канал да 15 000 сомон харидам ва дар ин канал як 10 000 сомон дигар расход кардагим, бачаёча. Ин канал бешиняй, активш бешиняй. Дӯсто, ҳақиқати Ғолиб дар канал гап зада, гап нест. Канали эълона ман гирифтам, хит кардам. Ҳамҷа фурӯхтаи сабдиш доду вой дошт. Брат, ҳамин канал я реклама кун. О, бародарои аз меҳрубони ман, ман як гапто мегӯм, шумо мумкин бовар накунед, ман дар ҳамин канал як моҳ шуда видео накардам, ина нав эфир кардам. Хоҳиш мекунам ай ҳамат, ки актив набошед, лайкҳоро бизанед, ҳамин лайкҳоро бизанед, лайкҳо 31 тай. Лайкҳоро бизанед, бародарои ман, актива бихезонед ва ҳамин видеои маро дар канали еми Файзошоу видео мекардам қати бародаро. 83% одамои подписаться астафирулла, 87% одамои подписаться накардаги тамошо мекарданд. Ҳамин сабаб эҳтиромона хоҳиш мекунам, бародарои ман, ки подписаться кунед дар ҳамин канал. Одамое ки намехоҳанд подписаться кардан, метавонанд ки подписаться кунанд ва одамое ки мехоҳанд подписаться кардан, подписаться кунед, бародарои ман. Дастгирӣ кунед, контентҳои хуб мекунем дар оянда. Просто момент жда дорем, видеоро ҷамъ кардасем, видеои хуб кардасем, пранкҳо мекунем, видеои социальный экспериментҳо мекунем, бисёр чиҳо мекунем. Просто ба подписка боша. Салом, ҳамин канал реклама кун. Бидонед, канали апада дастгирӣ кунед. Ира не, дигаша кадомиша? Хай, салом алейкум. Ва алейкум салом. Реклама мегирӣ? Мегирам. 10 000 сомон, 10 000 сомон каналта мефурӯшӣ? Кадом? Ман дар ҳамин канал 15 000 сомон харидам, 10 000 сомон дигар аз худш кардам, 25 000 сомон ғаллагай. Субҳони сағира, бира хоб кун, гап нест. Чо кади, родной? Чи не, сайта 4000 мефурӯшӣ? 2000 сомон. Иброҳим, брат, шӯхӣ кардӣ? Ин бозӣ каяй? Бозӣ кая? Ба қарибӣ дастгирӣ мекунем, гап нест. Рекламаи канал мегирӣ? Мегирам. Салому алейкум. Ва алейкум салом, бародар. Ҳамаи шумо хоҳиш мекунем, ма дастгирӣ кунем. Бародарои ма, ай ҳамат хоҳиш мекунем, 100 нафарем қариб дар эфир, лайкҳоро мезанем. Ва ман як гаптон мегӯм: ҳама дамҷада мардакен ва занакҳоам ҳастанд ва фарзанд дорем бисёрӣ. Чо кади, родной, дай намешавӣ? Не, ака, чӣ бози футбол? Не, конкурс, мо конкурс мекунем. Чӣ ба ика? Салому алейк нагирифт, бародари ман. Ва алейкум салом, апай Насиба. Салому алейкум, бародар, ман аз Япония туро тамошо мекунам. Ман аз Бадахшон ҳастам. Ба пеш, раҳмат. Рекламаи канал мегирем? Мегирам, бародарҷон, ман мегирам, гуфтасам, ки мегирам. Лайкҳоро бизанед. Назора ман барои поддержкаотон, барои суханҳои хубтон, барои гапҳои ширинтон, бародарои ман, раҳмат. Барон ки вай фикр кард, ки ҳамағала дастгирӣ мекунам, лекин кӯдак ҳамин хеле. Апаҷони ман, ключ ман кура даҷа ключ дода наметавонам, акаҷони ма, ки и эфир мечаспа. Рекламаи канал мегирӣ? Мегирам. Дастгирӣ кунед. Ту чӣ сурати Абдура даглан мондӣ? Барои он мондам, ки Абду яке гузаштао бина, бидуряву бина, ки ҳамин видеоро бина ва хулосаша бурора, барои ки Абду видеоро тамошо мекунад. Чанд сума реклама? Дар личка бинасем, гап мезанем. Бародаря, дастгирӣ кунем, дастгирӣ кунем ҳамин сурудҳои эронира. Номери ман 88 4 190, 88 4 190. Эълон, эълон ки бозита гузаронем, ака. Билеторам, мерам хона. Хоб, гап нест, бародарем. Ма бозии мини дорам дар канали дигарим, канали Файзо ТВ, да конкурс мегзаронам. Нархи билетом 150 рублай, 100 дона билетай, ҳамагӣ 30 дона билет мондагия, призош 20 000 рублай. Ака, барона салом биген, ай номи мо зиқ нашем. Ма хубиё барона ҷо намебарам, гап нест. Салому алейкум. Қимор мезанӣ? Қимор мезанам. Пиёни, ака, хора бача? Не, хор надорам. Репери чӣ будам аввал? Чӣ тавр тасвир мекунӣ сурати Абдураҳмонди? Парвиз Самеев, э ӯ раиси пас худо занаш. Парвиз Самеев, пеша ҳамин гапи рӯта сиёҳ мекунӣ гуфтан, як гапи хуб мегуфтӣ, дига буд. Рӯта сиёҳ мекунӣ, ман тарафта метавонам, ки ози ту як кори дига мекунӣ. Лекин чӣ дар кора, ки ин гапҳои паст баланд дигаримона гуфтанд? Ман хеле гап задестам, вай бародар хиёл карда, ки мисол аратро, ҳамин кадоме ки аратрай, реперай. Не, бародари ман. Дар кадом канал бозӣ рафтест? Дар канали Файзо ТВ. Рост, худо ҷазоша метиҳад, иншоалло. Кепка дар сарат ва кепкаи ман дар сарам мо зирак мондум, шояд ки ай хоб хесам, мӯи сарам ақибаш чихтай, бародари ман, бароям кепкамо мондам. Ту кӣ бо? Ман директори нами канал, бақайи нами канал, яъне ки соҳиби ҳамин канал. Бародарои ман, ҳама каса хоҳиш мекунам, лайкҳоро бизанед, дастгирӣ кунед. Абдурозиқ чумо била, э Абдурозиқ Уталиев бача нест. Хай, худо медонад, кӣ медонад. Гап додӣ неки. Хай, дигар гап натем, шир метем, гуфти гапи ҳам бародарои клубӣ. Салому алайкум, Файзуллобек. Кандай, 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 акай Динамик ТЖ, хуш омадӣ. Ин канала дора як 5-6 ҳазор одам. Ин канала дора кадом канал? Канали ҳамин Файзо Шоу 50 ҳазорай. Ту медонӣ, барои чӣ ҷудо шидан барон карда? Не, ман примерно мегӯям, ки сум ҷудо кардагиай. Не, чида мардумро фиреб мекунен? Иҷа бозӣ рафтеса, ту сурати Абдурозиқ монда. О, ку сура бозӣ дар куҷо рафтеса? Э, ҳайвон, ман дар бораи Абдурозиқ гап занӣ дуромадам, дар бораи барон. Ман ба паптуи бозӣ ман реклама кардам. Мадам ключ накард. Дар ин канали ҳамон каса ключ наметавонам, чунки дар ин канал ман партнёр по бизнесу дорам ва иҷозат наметавонам. Бахшида, бародари ман. Ин дурӯғе, бародар, ҳамаш. Не, пранк нест, не стоите барои лайк. Хоб, Ҷомии Шарифзода, стоит нест барои лайк мондан. Барои чӣ дуромада канали мо, маро тамошо кардеса? Барои чӣ дуромада дар иҷат гап мезанӣ? Ман барои чӣ бар ҳамин бародари ман кадомед, ки намефора тамошо кардан, мисол, маро дастгирӣ кардан ё ки, мисол, видеои маро тамошо кардан, хоҳиш мекунам ҳаматон эҳтиромона, ки бубуроем, барем, мисол, мара гапи дашном нагӯем, худтонро гунаҳгор накунем. Ассалому алайкум, кто таджик? Давай будем отписаться в Инстаграм, потом поймёт как. Рост мега бародари ман, як чи гуфтанем эълон мекунам, ҳамин рост боша, ростай. Ҳама каса биён ай канали Абдурозиқ отписаться мекунем. Ма, Аллоҳ шоҳида, ягон вақт Абдурозиқ подписаться кардаг набудам ва подписаться кардаг набудам. Бидроин, подписаться кунем Абдурозиқ, мефаҳмад, ки мо то чӣ дараҷа вай дастгирӣ мекардем. Ассалому алайкум, ҳамин Абдура пранки сахт накардиса бошанд шояд. Бародари мо, медонем, каса дар канали Лиамасе братчика ман подписаться мекунем, дастгириш мекунем. Оби дида тоза кун, э аппетит гузашт. Ман оби дида накардесам, ман просто айтани ӯ мардак зиқ шидам, валлоҳи қасам. Ман просто меҳнатҳое ки барона медидам, да даводавакошо медидам пеш ака Мансур Негмат Фравиша. Файзулло, сила, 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 сила. Ключ буте, ключ дода наметавонам. Клянусь Аллах, мы таджики его поддерживали, если нас не было бы ее возле порога. Таджики будем писаться, инстаграма будет. Рост мега бародари мо, агар намебудем, ҳавай тоиҷоро намемонд. Мо дастгириш кардем ва ҳамун тоиҷоро омад. Як дастгирӣ мекунем, омаказа отписаться мекунем Абдурозиқ. Но так и бывает, одамеро ки мегам, ба саг нон додаму саг моилам шуд, нигаҳбони тамом манзулам шуд. Ҳам хеле киам хел мешава оянда. Ака, хести ки хови, ин пранкай. Ака, шумо ҳамеда бовар мекунед? Не, и пранк ай пранк фарқ дорад. Хай, пранк боша, пранк боша, бигзор пранк боша, мо хирсанд, лекин пранк иқа жёсткий намешава. Зебра Синема, хуш омадӣ. Блин, ту занаки ғайбат мекунӣ, оша ва камбағал соҳиби чиз шуд, трам метавонӣ бикун. Ман занак нестам, ман ягон чиза ғайбат накардам. Ман мегӯм ошава, ман мегӯм ки ошава, не ки ту чӣ ба мара мегӯӣ занаки ғайбат мекунӣ? Файзо, ба сиёсати давлат дахолат накун. Ман ба сиёсати давлат кай дахолат кардам? Ту сиёсата эфир мефаҳмӣ чия? Ака, ту чӣ ки ахбор ном дорӣ? Ман соҳиби нами канал, ман оратор, ман баранда, ман журналист. Чӣ да намемонед, як тоҷик боло рава? Охир куни тоҷик хар бугӯя, баъде ки нашид. Экаде гуфти шон МС оқибат ама тухмирға гап нест. Абдурозиқ, Абдурозиқ не то кард. Худозда худо. Э, чӣ гапай, фаҳмонен? Абдурозиқ барона кидать кардай. Куни ту хар гӯя ҳаром. Зебра Синема, Зебра Синема, инем номерои ма, ай зангам зан, ба худо кору дорум. Инами номерои ма, ай зангам зан. Ту дар Душанбеи по-любому, ман кору дорум. Сарте бозира. Бозира дар он канали дигари сар метем, канал барои бозӣ нестай, канал барои конкурс нестай. Аҳамият натиҳ. Не, просто ман ҳами Зебра Синемаро мешиносам да, ма и одамро мешиносам ва и хеле чахчах кардесай. Просто хизматҳое ки акай барон дар ҳаққи Абдурозиқ кард, это пранк, это не пранк. Собачья колон. Ҳами хелай. Ози сарте. Бародари ман, ман билетҳо мондагиай ва и канали ман барои конкурс нестай. Брат, ради хайпа и денег можно и такой, не, можно такой делать, но не настолько. Акай барон никогда настолько чӣ гап намезанад. Рои номро рои кардам уна. Ту мара хуб мешиносӣ, бародари ман Синема, Зебра Синема. Ту мара хуб мешиносӣ, агар ҳамон одам бошӣ, админи асосиам канал бошӣ, мара хуб мешиносӣ. Ту мара медонӣ, ки ман хеле одам нестам ва ту гапҳои ҳархела ҳархела задиса, бародар. Ман тира ҳам гап безеб нагуфтам. Файзулло, почаи моҳии хурдагӣ, бародари азиз, меҳрубони ман. Ту ай Тоҷикистон яка? О, дар Тоҷикистонам. А ту чӣ ба вай кӯдак обсуждать дорӣ? Ман кӯдак обсуждать надорам. Ман муҷа дар бораи яка барон гап занӣ омадам, ки зиқ нашава, мардак хича поддержка кунем. Мисол, бениҳоят дар ҳолати безеб буд. Ягон видео сар додак Абдурозиқ баъди о сар додак, мегӯяд, ки ту принтери хуб буди, не ки ғайбат туда намезанӣ. Ман бачаи хубу, ман ғайбат накардесам, ман просто гуфтесам гапу. Ман, я имею свои мнение сказать, брат, я имею сказать свои мнение. Нагӯ, нагӯ, тия саги гови паат. Шукрулло, ту мара мегӯӣ, это ту мара мегӯӣ аз саги гови, ва ман барои саги гови ди чӣ намегӯм, не ки ту медонӣ, ки маънии паат — это слова кратчайшие, которые переводится падар лаънат. Ва ман тура як гап мегӯм: или извини, бахшиш пурс, ё ки ин гапи фирагӣ беҳад гапи хато буд, брат. Аммо ан гап нест, Фаридун, гапат надорам, бародар, гап нест, гап нест. Як қалит дар ҳаёт, Файзулло хандашоу. Ман дар ҳаёт агар қил бошам, ба иҷо намерасам ва дастгирӣ намекунам. Мисол, ман қил мебошам, ту дар эфир ма намедроӣ. Го, бля, суми мара хӯрдӣ. Суми чира хӯрдум ман? Я враг номер один, чоршанбе, слушай. Зиқ наша, ака, саҳар Абдурозиқ да занг мезанам, гап нест. Акай Файзулло, сози хубе? Алҳамдулилло. Файзулло, ту додар дорӣ? О, додар дорам. Ту мада претензия дорӣ? Ман претензия надорам, не ки ту гапҳои безеб гуфтӣ, мара занак гуфтӣ. Барои за гапи занак гуфтагӣ, мисол, чӣ кар? Файзулло, сайти ютуб дорӣ ту? О, як гала сайти ютуб дорам, нами сайти хидмай. Зиқ наша, бра, аҳамият натеҳ. Гап нест. Шинохтӣ мара? Не, акаҷони ман. Кил била, номерота парто, сумморо баргардон. Охи, кадом сум, ай чӣ сум? Ту чӣ гуфтесай? Кадом қарз? Ман ягон кас қарздор нестам дар зиндагӣ, бовар кунем. Акам, соат 3 шаб тревога чӣ гап шуд? Гуфта, неужели озамзод ҳамин дарҷа мешавад? О, акай Матин, ҳаминҷа як ин хӯракта сабр мекунӣ. Ин ҳақората чӣ гуна сабр мекунӣ? Иҷаам хеле ҷое ҳаста, ки ман бояд ҳамин одама ба хубӣ фаҳмам, ки ман одам дар файзо намозаро хондаси, ман бенамоз намегардам, иншаалло, намозаро панҷ вақт мехонам. Где охи Манучеро? А, ҳамкурс, ҳамкурс, сози, ҳамкурсҷони ман, сози, хубӣ? Пеши профсоюза қарз гирифта будеку. Аллоҳ шоҳида, Аллоҳ азза ваҷал шоҳида, Аллоҳ азза ваҷал шоҳида, ки бародари ман, ҷои гапи талид гап нестам, ман гап мезанам. Файзулло, хелдоз гап задест ё канали ман хелм гап задестам? О, Файзулло, ту брати, брат, намозора хони ту, брати? Ман намозора мехонам, чӣ ба намехонам, бародари ман? Ман иншалло намозора мехонам. Ман ай ягон зоти одам қарздор нестам, ман тоқа ай ломбард қарздорам ва ҳамурам боша процент барои як бародара гуфтагӣ будагим, барои номи худам, ки ман ай ломбард қарз гирифтагӣ набудам ягон бор. Дар номи ман бепроцент ай ломбард қарз мегирифта мешидагирифта, дар номи ман қарз гирифт. Хеле гап назан, бародари аз меҳрубони ман. Ман як касе ҳастам, қарздор будам, медонам ша. Охи, фарқаш чи? Барон чӣ кор карди? Охи, чӣ хел ман қатъи яке барон нон намак мехӯрам, дар як ҷо мешинам, мехезам ва Ма одам хезор ман да ӯ акай, ма чӣ хел кор надорам? Файзло, фонограмма нестай овозат, нея. Ассалому алайкум, дӯстони азиз гиромӣ қадр, хушомадед ба канали Файзло Шоу. Бародар, аз меҳрубони ман лайкҳоро бизанед ва нафаре ки дар эфири мо моро дашном ҳақорат кардасан, аҳмад эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки гапҳои безеб назанем. Ман ақафои ягон одам гап назадам, ман феълан надорам, ман дар рӯи одам гап мезанам. Кадом нафаре ҳастӣ? Ина номерои ман. Ман номерои барона ба ҳеҷ кас дода наметавонам, бародари ман. Инамиҷа номерои ман, акаҷони ман, занг бизан. Акаи додари, трепа мехонӣ, ака? Мехондум аввал. Файзло, акиҷо биёем? Ман дар Душанбеем. Лиамастер, чӣ ба комментода ҷавоб наметӣ? Ҷавоб додеса. Кадоме гапҳои қабе мезана, нахонаш. Не, ман мехонам ҳамаша. Мо тра ранги брат медонем. Охи, ту мара ранги брат медонӣ, ман тра чӣ ба қафот гап занам? Ман тра чӣ ба гапҳои дашном бугум? Ман хеле феъл надорам, шукр, ами ғарибӣ да гаштем. Аллоҳ нигаҳбон, томоша бачаҳо. Суми макати гап задести, ту дизди. Хоб, гап нест, акаҷони ман. Ма агар як сум гирифта бошам, не ки ту. Хоб, ака, гапҳои ҳархел ҳархел не, нашинохтам. Дохи хандашоу, ту гапҳои безебезеб гуфтесай. Барон фақат гиря накард, тамом. Охи, дидам амира. Ман бароям мегӯм, ки дарди дили ӯ, ака, дигар бад ӯ мардак вот сидел тут, не плакали, всё. Вот ту медонӣ, акаҷон, ки ту ман мисол ҳамин ситуатсия доштаги, ман чандин одаморо дастгирӣ кардагиам ва ба як қуллое расидагиам, кору бошон ки буд мешавад, камтар корро ёд мегиранд. Говно, бля, маем, ман шӯҳратам. Кадом шӯҳратӣ? Говно, бля, маем, шӯҳратам. Акай Файз, сияра дигар надидӣ? Не, э бача, аккурат накунӣ, намефурак. Говно мезани як ба як. Шӯҳрати касе аст неси, ман да похуя. Охи, бара гумша, паданалата айвони чи як гуфтам, хаб кардам, шинафтам, гузарондӣ. Ман ба ҷои барон мешидам, гапҳои охи нодида диди, гапҳои ту лишний. Охи, ман гуфтаистам, ман дарди дили худ ман гуфтаистам, бародар, ман аламои худ ман гуфтаистам. Ман номерои телефонма додум, шакина занг зана. Ну и что? Хеле гап назани, лаънати хелаш додар, гап нест. Абдурозиқа, бале, гап нишон додесиям, правильно, вая направлять кардагиам ба як рае, ки вай бояд бирава. Ака, якду чуги самолёта мега як чи рост рост. Маем мастер Элон мумкин. Омада, похуя, ту мистер Элони, мистер Свайпи касе ҳаст неси, гандони қил, блядь, хеле гап назан, хеле гап назан, ҳайвон, блядь, як қили чумо бои хеле гап мезанӣ, бля, ман туро нашинохтам. Як телпаксар, Айленский райони, хештабори кишони қишқоршони, э кишон, охи, чӣ ном дошт бача, дар Россия айку. Ҳайвони, хеле гап назан, ки ба худо миёнта мерам, дар пеши хона то мекунам. Ҳайвони, бачаи калони ба зану ба кӯдак хеле гап назан. Файзон, не обращай внимания, пожалуйста. Оказывается, он этот, короче, то место, которое я работал раньше, он оттуда и живет там, короче, и долбоёб хандашоу. Э бача, бигином, мистер Элон, ман валлоҳи қасам, пага хонаи шумо мерам. Ту ба гапҳои ту, ман пага пеши ту мерам. Чо кади, миллионер, ҳичи не, кати любой гап мезанам, гап нест. Ман пага хонатон меём, дар пеши хонатон қати гап мезанам. Давайте так порешаем. Ман пага хонаи шумо мерам, ина Аллоҳ шоҳида, ина боёз ман занг мезанам бачаҳора, судаи сиёра занг мезанам. Ман пага хонаи шумо мерам. Ту қил бо одам шида, эй долбоёби фис, та ай вақтиш мара вызов медодӣ, дар бато ман қати гап намезадам, ёд дорӣ? Ай вақт жота будон нек, ман қати ман миём, валлоҳи қасам, пага миём, валлоҳ қасам, пага хонатон миём, Аллоҳ шоҳидай. Ман пага хонатон миём, қадити рӯ парӯ гап мезанам. Уна падарат раҳматӣ инсони хуб буд ва ту гапҳои ман миём судайсам мегирам, миём ки хонатонро нишон буда. Аллоҳ шоҳида, гаренит мекунам дар хонатон ба гапот. Ина ма тира ман инҷа скриншот гирифтам. Ту як қили қадити недостоин алиама сенҷо шидам инҷо дай ханҷаҷо. Диктуй адрес, диктуй адрес. Майра мея узнал короче ярад. Ма темаи ты закрыта, ма қати гап мезанам пага. Ма пага хонатон миём. Э, бача, ай бай, всё, решали вот этот вопрос, всё. Э, бас кун, ба худо, тамом. Э, бача, вай, блядь, ира би, ба номи худо қасам, ҳақоратҳои гудаки риха би. Худо дай брат, ма ай Душанбе, ай Молодёжный. Хандашоу. Блядь, чақчақҳои гудака би, ебать, чақчақҳои гудака би. Аллоҳ шоҳида, Аллоҳ шоҳида, ман инами вақт, ина ман ами вақт, ман инами вақт дар пеши хонаи шумо кор мекардам. Ман инами вақт хонаи Идрису Фидалшо мерам. Ман дуздам, ман хеле чим? Як бор пеши ман наёмадӣ гап занӣ. Бихе ози ба сарша бира. Валлоҳ, дар ҷои озӣ ман сералим, дар ҷои озӣ инем. Ҳози дар ҷои ҳози дар ҷои ба ман судайса зам занам. Озӣ ту дар ҷои озӣ, дар хонатонӣ. Ҳози як дақиқа бис, ман занг мезанам бачаҳора. Ту дар хонатон бошӣ, ҳози ман хонатон мерам, ҳози ман хонатон мерам. Нара, нара, дил беморай. Ҳози як дақиқа ман занг мезанам. Хандашо гирам. Блядь, номрои судай киштагӣ. Ай, ман капес тара гарен мекунам. Не, ӯ набуд, одами хуб буд. Прямой эфир эфир карди, бира. Охи, бародар, аз меҳрубони ман Ленинский район дар ҷое ман намедонам. Ози ман ира кира занг занам, ки ман бифаҳмам дар ҷои хона ёра дар. Аллоҳ шоҳида, биё судайс, валлоҳи қасам, боз бима такси занг мезанам. Валлоҳи қасам, дар хонатони, дар хонатони, ки беақл, дар хона кепка мондай. Ман кепкаро барои мондам, ки ман хоб касам, мӯи сарам чиркинай. Оли нигоҳ коли хули. Ман сурати Абдурозиқа мондагӣ, ки дар бораи темаи Абдурозиқ шашак кунам. Биё, темаи ра ман кушам. Хай, ман хати гап мезанам. Охи, ман биё, тра чёрный списка накунам, гапҳои там дар эфир сохранить мешаванд. Ма барои доказать кардан тра да, охи, ки бо пага гапҳо отказ накунӣ. Ман тра дига хел, ман тра любой хел, та любой хел мисл илм боши агар ку, ба гапҳо любой хел ҷавоб мегӯӣ. Аллоҳ шоҳида, ба гапҳо любой хел ҷавоб мегӯӣ, любой хел. Ман тра зуб метам, пага ту ҷавоб мегӯӣ дар гапҳо. Тра мане тра гудакҳои двортон мегӯянд нақлӣ. Бародари ма, темаи Абдурозиқра мерем. Клуби ҷавонон дабда. Ман дискотека намерам. Ман пага хонатон меом, ман дар хонатон гап мезанам. Нами хонатон айку хеле хонатон мерам, хеле хеле хонатон мерам, қадидам рӯ паро месам, гап мезанам ва гапҳои тура гӯш мекунам. Ман ранги ту алкаши барбабар мегаштагӣ нестам. Ман қатион чақчақ мекунам. Баъд, бародари ман, ҳама каса лайкҳоро мезанем ва акай Берӯз камтар сабр мекард, мешуд. Абдурозиқа сарш да хай шоу дар гап нест. Хандашоу. Ай, мега, э, долбоёб, ту да батл уровни ман нести. Ман қати ту чӣ батл мекунам? Ту, долбоёб, як батл дори, ҳамура боша мисл шурика буридагӣ. Ту фақат мистер Шурика бирдагӣ, ту ягон достижение надорӣ. Ман дар батл достижение дорам, ман уровень дорам. Вақт ман баъд як баъд ки ту кӣ худ долбоёб кайф кардаси, кайфи хита ки, валлоҳи қасам, пагай гапот проблема мешавад. Мо ягон кас ҳақорат накардесем. Барои як ба як бизан, эфир кун, бинемаш. Охи, бародари аз меҳрубони ман, ма ира нишон додам, кияй. Ироз ман нишонтон метам, бине кияй, дилтон месӯза. Оля бури ман нишонтон бине кияй. И ҳамун нафаре ҳаста ки бояд ягон трекшн ира бине, охиш хеле. Ман ягон клипша меомам, ира ягон клипша биём. Ироз ман нишонтон метам, бине чӣ хеле. Ира бине, ранги калуши диридагай, Аллоҳ шоҳида, нами ранги калуши диридагай. Охи, репои скалиҷони ҷонвар гирифта, мегам ман худам хондагим, как будто. Эй, эй, сарам вайрон мешава, мекафа сарам. Хеб, биё, хандашо падари. Охир ма зира мемонам, то шумо нигоҳш кунен, ранги иринкаи момаи ма аму. Аллоҳ шоҳида, мегум, ту хеле қуввати ҷамъ панг надорӣ. Гап назан, мо темаи хумона гап занем. Хаб ку ки ту серано пага бай гапҳо ҷавоб мегӯй. Ба худо қасам, пага бай гапҳо ҷавоб мегӯй. Нишон теоз бема кофтесам, ягон видеоша нишон будам, фақат суратоша, суратоша дар видеои ҳар кас мемонам, мегам ин ҳаста. Ира бинем, талпаксарака бинем. Инам як, короче, ами мегаи мардум я шайтона пеши риха. Охи, ман чӣ гапе гуфтагим дар видео, дар ҳаёт кардагиам? Ма чӣ гап чӣ надорам? Чӣ ном дорам? Миср Элен ном дора, чӣ ном дорам? Оли ман ба худо қасам, ӯ асбоботро дар даҳанат мезанам. Аллоҳ шоҳида, ӯ ҳамаи чизро дар даҳанат мезанам. Ӯ мегӯям ку зара зара дил беморай, баъдам хеле видео мекунам. Ма Аллоҳ шоҳида, ира камера намекунам, лекин ма ира обосновать мекунам. Пага пага ира ман чӣ ма дубора тура мегӯм, агар пага биёй. Ма чӣ мегаи, худша медонам чӣ гуфтаса, маса ба фикрам. Чӣ гапа, ҳеҷ чӣ гап нест. Баъд чӣ мекунем оз, бародари ман? Ма пага хонатон мерам, қатим раиси маҳаллатонро мебарам. Ман қатим раиси маҳаллатонро мебарам ва уҷа якду чира мебарам, қатим якду одама шоҳид мебарам, ки ту бизӣ да ҳаёт. Ман тура медонам, ки ту як бизӣ, Аллоҳ шоҳида, ту бизӣ. По факт қатим мегӯм, ки ту як бизӣ ва бизӣ накунӣ. Мисол, ягон мисол ҷангам гап шид, бизӣ накунӣ. Барои ҳамин қатил ман чақчақ мекунам. Ой, блядь, вой, блядь, беза ман пацанонро зам занам оз ягон ча. Инҷо ман ягон пацанему ленс кардам, зам занам, дар интернет бошанд, ягон одами расиябдаги ча хандаш. Ту бузӣ, ман бизам, акаҷони ман, ман бизам, акаҷон. Э, биё, темаи баям маҳкам кунем, темаи вақт, темаи мехоҳам чақчақ кунем, бародари ман. Бародари ман, ҳама каса либосҳои Базовский дошта боша. Не, ма тра медонам, ки ту бизи. Ма тра агар як шапалоқ бизанам, Аллоҳ шоҳида, ту пага заявление менависонӣ. Ман ами тра охи, ой, ман тра чӣ бигум охи? Ма талпад намеёрам, ма барои тра меёрам. Ма қат биё, темайта мурд, биё, темайта мурд. Ма тра чори намекунам озе, ки пага смсота ман биём. Ма пага тра смс, ма ира барои чи, бародари, ма чор накардисам, ки пага чӣ кунам, биём смсоша. Файз, маям баҳодури қил кияй тра хел гуфтеса, биё, додарта бар сарш те қатиш. Баҳодур як пацана, пага Ленинский район мерам, биё, бирем қатима Ленинский район. Ма ира, ма хидм азаш мебарам, просто и як бизай, фаҳмидӣ? Ма ира намезанам, ма бас кун, блокш намекунам, бародари. Ма барои чӣ блокш намекунам, ки ира чи смсош удалить мешаванд, ҷаида смсош удалить мешаванд. Пага ма ира шоб доказать кунам, ки тина ҳақорат кардагӣ ёли задагӣ мастай, пага шор мешавад. Ба чӣ мекуна? Э, бача, барам лесад немам, лесад наметум, и хидаш бизай, млесада метада. Ман медонам, ки млесада мета. Не, пага ира мисол мегӯиш, ки там корро кардагӣ, не, мега, мисол мега, ман накардам, шор мешавад, баъд нишонаш метӣ, акнун ҷавоб мега. Номша дар ютуб гум, мастер Элен, Элена, Элен, Эленя. Салому алейкум, бача. Абду ҷудо шуда, бароноам хеле мегӯям. Ай, Аллоҳ шоҳид, э бача, ма тра дидагим охи, ай пеш трам хеле мезанамад, миёнат мешкана. Ози бес, ки ту гузарондӣ. Ой, ма ки ака Идрис бедор боша, ака Идрис бедор бошад, ҳамеша зангш бизанем. Салом алейк, бародари ма, хуш омадем ба эфири мо. Ҳама каса хуш омадем, лайкҳоро мезанем ва ҳама каса. Файзло, аҳамият нате, кор мекунӣ. Не, яма 100%, бародари ма, ма ирахида масъалаша ҳал мекунам. Пагаина ман бачаҳои Ленинский занг зам. Афсӯс, ки чо кади акаи чинем, бишитем. Бачаҳои ман, бачаҳои наги ҳамсояшон қади мешинам, мехезам, ҳамашон қади капитан командира, яъне акай барона бигӯен, агар ҳамуҷа боша, гап нест. Сурати абура монда, чакчак доштӣ, дигар чиз. О, дар темаи Абдуразиқ шашал доштем, як аз кунили дуромад, бародари ман. Э бачами, вақти намози бомдод акорат мекунӣ, айбай чиай? Вақти намози бомдодам чи як каришка, бародари ман. Файзло, бра, амонсора бигӣ бар сар асарш. Не, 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 ман ягон каса намебарам, хта кана дил нагӣ кун. Ман хидма ягон чи нагирифтам. Файзло, ман эле нестам, ман дигар одамам, ман санҷидим, ман дигар хеле беақл накунам, ман да фарқ надорад, та намеям одам гап задагӣ. Ман шонем си бигирам, баъд бовар мекунед? Не, ман да фарқ надорам, ма ӯ одамои нозиам ба савад мекунам, занг мезанам, не ки хаха зиндаи задесай, задни задесай. Манам бихон, гап нест, гап нест, мехонем. Ту духтари месанҷи, хандашов влог, гап нест. И додаҷон кунуш намедонам, дигаги аст ё ки нест. Хандашов, яка айфонай, блядь, гап нест, ака. Яки не, братик. Файзулло, бра, Амонсора, бародар аст, меҳрубонӣ ман, мардак гапҳои хуша худаш ҳал мекунад. Раз он мусорской шерсть, то не стоит с ней обращаться. Да, да, он такой. Чӣ гап, ака Абдулло, ҷудо шудам? Бале, ҷудо шудам. Рид задни. Ман, Аллоҳ шоҳида, бародар аст, меҳрубони ман, ман да хеле одами хубам дар зиндагӣ. Ака, подпишись, подпишись. Мекунем, мекунем, чӣ ман намекунам? Э, илтимос, чақчақ, бро, интерес нест. Не, ман чақчақ, чақчақ намекунам. Ҳамура гап мезанам, гуфтесам ки ҳаму дар бораам гап мезанам. Амаша ранги арӯси пешинавор буда, ин мужской. Айна бе бародари ман, ман ҳаму ҳамаи чизои туи магане, биёна номрои мара бигӣ, на номрои ма. Ман номро мо сида рӯй мекунам 88. Ози як дақиқа, ман номро ма рӯй кунам, ту бинависон 88. Ози бе бинависам, рӯй кунам. Не, заблок намекунам ира ма. Ма пага пеши ман мерам ку. Кадоме ҳасти, ҳамуро мешиноса, ки хеле гап деса, ё ки ҳаму хичаи. Чо карди, биради, шина, акаҷон, гаштем. Ин ҳамин номрои ма. Тема Абдурозиқа бугум, мегумша. Э, бара тема Абдурозиқа гап мезанем, бародари ман. Абдурозиқ ба гуфтаҳои барон, ай Абдурозиқ хафа шидагиай ва Абдурозиқ барои як планшет, як ноутбук ай барон рӯ гардондай ва барои хонаву барои чим чизое ки фиребиш кардисанд. Барои ҳамин хеле чӣ кардисанд, байни хушон хеле гап-чап кардисанд. Билол Ҳаитов, ман язнат нестам. Билол Ҳаитов, ман шӯи апад нестам. Билол Ҳаитовҷон, ман шӯи хоҳарат нестам. Билолҷон, дар пешонии ман язнат нависондагӣ нест. Дидаси, Билолҷон, язна нест, язна нест. Зачи ман язнат нестам? Суратша парто, ватсап бидам, ман миём. Эй, не, чо карди? Ози биё, амиҷа батл мекунем. Э, бара гумша, паданалад, охи ту қати батл кардан не. Тема Абдурозиқа гап десам, темаи Абдурозиқа гап мезанам. Ман гуфтесам ку Абдурозиқ видео кард официально, ки как будто барон пулоша гирифтай, надодай ва сумоша хӯрдаю, типа вая чӣ мегӯянд, аҳамиятш надодай. Ва барон видео кард, ки ман ягон чӣ нагирифтам, чизе ки гирифтам, нагирифтам ва ҳамаша баргардонам, додам. Инаи мега, ки озод. Эй, дафша, гумша. Инаи ҷаи долбоёб мега, ки хандашовайна заблокировать кардемша. Темаи Абдурозиқ ба ту чӣ кор, чиркак мондай? Билол Ҳаитов, ман мегӯм, бо язнат нестам. Язнаҷон нависонда неста пешони мада. Ман қатъи ягон хеш табори рафтуомад надорам. Модарша ҳақорат накунем, бародарои ман, дар ҳамин дунё. Бародарои ман, дар ҳамин дунё чӣ кунем? Илтимос мекунем, чӣ кор мекунем, мекунем, даштома нарасем. Хеле гапҳо намефуратон, иззат, хеле гапҳо невад. Чӣ дар коре ман да проблема мекунӣ, бародари ман? Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Тамом, бародари ман, темаи ҳақорат мурд. Ва чӣ гап шидай? Ина оина бес, ина оина. Ман хела дар оина дидам сурате, ки мара Аллоҳ дода, шукронаш мекунам. Чо кадай сурати ман? Ба расми ман нахарасомам, худост. Файзулло ака, подписчик шамада, гап нест, мешам, чима мешам. Ҳақорат накунем, ҳақорат накунем, илтимос. Охир нами гуфти гапам, акай доди худо, ки нами як хелтанам хеле дастмам хеле боло мекунам, хеле боло мекунам, туф мекунам, хеле мезанам дар параи гӯшат. На гӯши тарафи ростгӣ 10 сол кар мегарда. Охир хеле гап назанен. Охи насен нест, бро, илтимос. Охи насен ёд нест, бубро, бара гумшам. Мара чӣ тамошо кеза, долбоёб и чӣ? Ира бинеш, мега, мега, ки насирния ма нест, бубро, бра. Файзло, брат, трам отай Абдурозиқ. Астағфирулло, будик. Бале, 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 ака, бозӣ мекунӣ? Не, не, ман бозӣ намекунам. Бародар Абубакр Алишер, ман тра ягон чи гуфтадум, ки ти хеле гап задеси? Ман тра ягон чи дашном кардам, ки ти хеле гапҳо гуфтеси, бародари ман? Биёен, даҳантона идора кунем, ҳар гапҳо назанем. Бародари аз меҳрубони ма, хисрбачаҳои ма дар эфир бисёр шидан. Бинед, як апотона биёрен, насиб карда бошед. Намози бомдод шид, ман эфира мекушам, мерам намози бомдода мехонам, миём, ҳамаш қатъи рафтуомад мекунам. Мисол, фарқ надора. Ҳамиҷон, трам бара биёр. Не, ами бачаҳом, ами хелак, ами одаме ки апаш бешумон, баъд ами ҳар каса аз на гуфтан мегирад дар эфиро. Файз, ором ша. Ман оромам, оромам, не ки ман ами ҳозир намози бомдода, бачако, бачак, ҳозир ман гуфтам, мехезам, торат мекунам, аввал намоза мехонам, ба пои торат мекунем, ва пои торат қатъи иншоалло хуб айда, ба баракатай, ба файз баракатай. Одарам даҳани падари ту, халтаи носи кадуш падар нарад. Ма тира чӣ кор кардам? Конкурса сар кун, конкурс дар дигар канал мехта, ба даст бигир. Тигр, гап нест. Файзулло, нашод Абдурозиқ гап зад, нашоди Абдурозиқ гап задем, ки барона кидат карда ва и аниқ нестай. Пагаҳ муайянтарак мешавад ва ҳамамон мебинем. Бира таорат кун, мебинем чӣ гапай. Вероятности 90% да 10%. Бародари ма, ҳама каса лайкҳоро мезанем. Худованд нигаҳбонтон. Ҳама каса як сухан мекунем, сухани маро намешканем. Бародарҷонои ма, ҳама як хоҳиш мекунем, як сухан мекунем, сухани маро нашканем. Дар эфир 124 нафарем, лайкҳомон 80 дона. Биёем, бародари ман, лайкҳоро сад кунем. Хоҳиш мекунем ай ҳаматон, як дастгирӣ мекунем. Не, ман медонам шон. Охир нами касе ки мара дар ҳамин ҷо одамое ҳастанд, ки дар ҳаёт мара пешӣ бишносанд, ма чӣ хеле одам мара бидонанд, ҳастанд одамое ки мара бишносанд. Хоҳиш мекунем, бародарои ман, лайкҳоро бизанед. 117 нафар дар эфира, лайкҳои мо 83 та. Лайкҳоро саб мекунем. Алишер, Алишер, бародар аз меҳрубони ман, хисрбачаи дигарим и хисрбачаи майдакима, зиқ наша, миём хонаи шуморо, миём. Конкурс эълон ки, бародар аз меҳрубони ман, дар канали дигарим конкурс дорам. Нархи билетҳо 250 рубля, 100 дона билет, 30 донагаш мондага, пага бозиай. Охи хӯрда боша, ҳалолш бо хизмат кард абура. О мардак, ба ика корат ба лайк мегӯй. Охи нафаҳмидам, бародари ман, ваё ман ҳақорат кардесам, ваё мара дашномои безеб кардесам, эй модар, эй падар. Ва ман фақат гуфтам, ки ман аз натонам, ман ягон дашномшо накардам. Дар Дубай, Абдурозиқ, манам бихон, хондесамад. Не, Файзулло шоу, кадоме каналаш Файзулло шоу, ай кияи? Файзулло шоу ки ту, бародари аз меҳрубони ман? Аллоҳ шоҳида, и ҳаққай ки ноҳаққай. О, ана гапат ҳаққай, туғрияй. О падар, ман дар бораи Абдурозиқ, ман дар бораи барон гап зедам, ки барон меҳнатош кардам. Ман Абдурозиқа даже хуш накардам, даже пеши Аббоси. Рост, рост, рост. Салом аз фара, маҳаллаи боло. Гап нест, о Абдурозиқ шайтона. Гап нест, дар пеши Файз мехону боша. Гап нест, Абдура, Абдура, гап нест. Я уверен, почему может быть, может быть. Гӯш накунем, ман гӯш намекунам. Ма ҳамин рӯз отписаться кардам, маам накарда будам. Файз, тенҷа, тенҷа, оз намозам мехонем, бародари ман, 5:23 шид, мекушем эфира. Абдурозиқ пеши чушкои дурам мерава. Иззат Амон бугӯ, Иззат Амона ту бугӯ, бародар аз меҳрубони ман. Медурем канали Наҷ хиза, подписаться мекунем. Бародар аз меҳрубони ман, этани хайб, Худованд нигаҳбонтон боша, худтона эҳтиёт кунен. Мистер Элоне чо кадай? Ин амҷада мегӯян мистер Элоне, ки як қурашапак дошт ва амура пага хонашо мерам, гариниш мекунам. Эфира сар кай сар метӣ? Баъди чи намоза хондан, бародари ман, аввал мода намозу рӯза важния. Хоҳиш мекунам ай ҳаматон. Илтимос мекунам, лайкҳоро сад кунед, илтимос мекунам, бародари ман. 86 та, 14 та лайк, 14 та лайк, бародари ман. Чия ҷони 14 та лайк? Мо қадри 14 та лайка надорем. Ҳама каса лайкҳоро мезанем, лайкҳоро сад мекунем. Шерои нар, як дастгирӣ, бародарона. Дар паноҳи Аллоҳ бошӣ, гап нест. Ма сени видео пуртум, гап нест. Хоҳиш мекунам, 91 шид, бародари ма, лайкҳо 91 шиданд. Наҳта лайки дигар, 92. Ина мехонам, акаҷон, ман лайкҳоро сад мекунам, ина мехез мерам. Ман туалети чӣ дорам, дар туалет даст рӯ мекунам. Файз ТВ, салом, бародар, бовар кун, ака. Салом, бовар кун, ака, ту калони неки. Файз ТВ, ман чо кардам? Ягон гап хато задам, ака? Медонам, ака, ма тора дорам, аса тора дӯст рӯ мекунам фақат. Файз ТВ, ман чо кардам? Ягон гап безеб гуфтам? Салом, бовар кун, ака, ту. Ман клоунам, ман клоунам. Файз ТВ, ман клоун ки бошам, сағира. Салом, Файзобо, пеш гап нест. Охи, ман бизнес дорам, ман чӣ хел мерам, хиш мерезам? Ман бизнесҳои худма дорам дар зиндагӣ. Се лайки дига, бародари ман. Файз ТВ, навис номерота. Ина номером: як, ду, се, чор. Ура, нависондиса. Бародари аз меҳрубони ман, ягон чӣ намешавад. Ду лайки дига мезанем, лайкҳоро сабт мекунем. Як соат шид, намозхонӣ мерай. Бародари аз меҳрубони ман, намозхонира як соат нашидай. Оли як дақиқоз мегум ту. Оли даже тӯли офтоб намоён неста ягон ҷо ва намозхонда намешавад. Бара намозхон мерам, мехонамаш, бародари аз меҳрубони ман. Ҳамон номерои киштагида, киштагида ҳозирам. Ман номером гирёнам пас, яъне пас, яъне мара номером гирёнам. Любой кас зам зане, ду лайк дига бизане, бародари ман. Эфира мекушем, мерем, хоб мешем. Заголовка фреб набояд, бародари аз меҳрубони ман, таҳқорат накун. Мо дар бораи заголовка гап зесабдем то ҳозира ва мо эфира киштесем. Мо як соат шид, гап нест. Мешавад, алҳамдулилла, шумо пурсем. Во всём Парвиз виноват. Худованд нигаҳбонтон, бародари ман, Аллоҳ нигаҳбонтон, дар паноҳи Аллоҳ бошед, худо эҳтиёт кунед.